борон барои нашунамои токзорону боғот ва заминҳои кишшуда кӯмак мерасонад, зеро замин обёрӣ шуда намнокии худро афзун менамояд. ин аз як ҷиҳат барои деҳқонон кӯмак бошад ҳам, вале дар натиҷаи паст шудани ҳарорати ҳаво ҳашароти зараррасон афзоиш ва бемориҳо низ зиёд мегардад. ба гуфти мутахассисони соҳаи кишоварзӣ, саривақт хомток намудани токзорон ва коркарди ниҳоли ток имкон медиҳад, ки боришот ба манфиати токпарварон гардад. дар ҳоли риоя накардани агротехники парвариш ва нигоҳубин, яъне анбӯҳ шудани токзор, бемориҳо авҷ мегирад. дар натиҷаи боришот ва гарм шудани ҳарорати ҳаво, наъмии бухоршуда ба токзорон зарари худро мерасонад. барои токзор моҳи май июн моҳи ҳалкунанда мебошад. токпарварон дар ин моҳ ҳосили худашонро бояд мавсими пухтан тайёр кардашон дагад. барои чӣ? барои ин ки дар ин моҳ бояд онҳо хомтока вақташро гузаронанд. барои офтоб даромадану чуноне ки бо дар инҷо қайд кардед боришоте ки мешавад, агар хомток накардагӣ бошад, дар инҷо касалҳо хуруҷ мекунад. бинобар ҳамин моҳ ки токпарварон ҳамин корҳоро ки дар вақт анҷом доданд, онҳо бурд карданд. вақте ки намики бисёр шуд, касалиҳои ток хуруҷ мегирад. кадом касал? асосан дар минтақаҳои мо касалҳои гард, касалҳои антрагноз ки ба халқи мо мисали чечаки ангур мегӯянд, ки онҳо асосан дар ангурҳои бедона ки кишмишӣ мешавад. ҳаминро бояд кадом токпарвароне ки ангурҳои кишмишие ки доранд, баъд аз гузаштани борон донанд ки ҳамин 2-3 рӯзи борон ба амал намеояд, бояд ҳатман онҳо ба зидди ҳамин касалиҳои антрагноз, чечаги ангур, гарди ангур коркар кунанд. асосан дории фоликур, топаз, ридамил гол зананд, хеле фоидаи беҳтар медиҳад. илова ба ин, дар дигар кишти зироатҳо низ намнокӣ аз меъёр зиёд зараровар аст. масалан, дар замини тарбуз киштшуда тортанаккана бештар афзоиш намуда, баргу пои онро нобуд месозад. аз ин рӯ бо маҳлулҳои кимиёвӣ саривақт коркарди растанӣ, талафёбии ҳосилро пешгирӣ намудан лозим аст. ҳамин ҳолат дар кишти помидор низ ба назар расида, мутахассисон тавсия медиҳанд, ки баъди боришот дар рӯзҳои офтобӣ коркарди ниҳолонро ба анҷом расонанд. тавсия дода мешавад, ки аз якумин барои тезтар кор кардан аз сулфур истифода баранд ва ҳар гектар 30 килограмм пошидани олтингӯгӣ тавсия дода мешавад. баъд аз ядахимикатҳо истифода баранд. ядахимикатҳои сересмачӯши 80% фоидаи нағз метиҳад. тортанаккана апрамин килин пошанагар ҳамин килеша ба роҳи тезӣ бартараф мекунанд. дар ҳолати нагузарондани ин панҷшабаи ин ба воситаи шамол тез мешавад ва аз даст додани пӯлок ва ҳам ҳосил дар назар дошта шудааст. помидор ба асосан баъди борон касалиҳои фитофитор тамаат, мозаика зиёд шуданаш мумкин. ин биям аз фунгисидҳо бояд истифода баранд, маҳлули 2%. радамил гол, байлатон ва ҳам сересмачӯшан конфармдашон зарур. пахта ки яке аз зироатҳои асосӣ ба шумор меравад, парвариши махсусро тақозо дорад. баъди боришот ҳатман нарм кардани байни қатор, озиқадиҳӣ барои беҳтар нашунамо намудани ин зироат муҳим арзёбӣ мегардад. илова ба ин, ба таври лозимӣ истифода намудани маҳлулҳои маҳвкунандаи ҳашарот ва бемориҳо ба манфиати кор аст. тавсия медодем, ки барои пешгирӣ кардан аз кирми ғӯза истифодаи трахограммаҳо ҳозир ба роҳ монда шавад ва бар мубориза бар зидди ҳашарот тортанаккана низ баъзе корҳои кардан мо дакор, чунки пас аз борон якбора ҳарорати ҳаво хеле баланд меравад. бинобар ин ба ин ҳашаротҳо авҷ гирифтанашон мумкин. ва агар мо ҳамин чорабиниҳое ки имрӯз мана олимон ҳам дар соҳаи токпарварӣ, ҳам дар соҳаи полезӣ, ҳам дар бораи помидор гуфтанд, агар мо ҳамин чорабиниҳоро амалӣ гардонем, агар мо метавонем таъсири манфии боришҳои рӯзҳои охирро барҳам диҳем. новобаста аз рушди соҳа мушкилиҳо пеш меоянд, ки баҳри бартараф намудани он аз ҷумла саривақт коркарди байни қатор, озуқадиҳӣ ва мубориза бо ҳашароти зараррасон баҳри рӯёндани ҳосили баланд заминаи боэътимод мегузорад. аз ин рӯ кишоварзонро мебояд аз рӯзҳои мусоид истифода бурда, барои хубтар парвариш намудани маҳсулоти истеҳсол намудаашон аз таҷрибаҳои пешрафта истифода намоянд. иҷрои ин амалҳо дар соҳаи кишоварзӣ имкон медиҳад, ки ҳосили дилхоҳ саривақт ба даст оранд.